ҷашну чорабениҳо ба муносибати 30-солагии истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистон идома доранд. аз ҷумла дар наврӯзгоҳи пойтахт дуюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе баргузор шуд. дар дуюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ ҳузури бонувон чашмрас буда ҷуғрофияи иштирокчиён ҳам густариш ёфтааст ки дар миёни онҳо чемпиони ҷаҳон оид ба кураш ҳам ҳузур дорад. ман варзишгари риштаи ҷудо ва кураш ҳастам. бори аввал аст ки дар мусобиқаи гӯштингирӣ иштирок меварзам. кӯшиш мекунам ки дар ин мусобиқот аз худ маҳорати баланд нишон диҳам. ногуфта намонад ки бори аввал аст ба Тоҷикистон омадам. ин кишвар ва мардуми меҳмоннавозаш ба ман хеле писанд омад. Меня зовут Антонина Хруленко, я представляю Украину. Я почти пол своей жизни занимаюсь борьбой. Начинала в детстве с дзюдо, и дзюдо, самбо, кураж. По курашу я призерка чемпионата мира. В Узбекистане проходил чемпионат мира. Вообще борьба — это моя жизнь, я люблю, поэтому каждый вид борьбы, он немножко нас объединяет. дар ҳар сурат ин мусобиқаи ҷашнии гӯштингирӣ бо шаҳомат оғоз гардида дар маросими кушодашавӣ масъулон ба ҳамаи иштирокчиён муваффақият орзу карданд. земнан маҳдудаи ҷуғрофиёи иштирокчиёни мусобиқа афзоиш ёфта ҳамакнун теъдоди кишварҳои иштирокчӣ ба 12 то расидааст. албатта бархе кишварҳо дархост намуда буданд дастаҳои бештар ба ин мусобиқа оваранд, аммо тибқи муқаррарот аз ҳар кишвар танҳо як даста имкони баромад кардан дошт. ҳузури мухлисонам дар наврӯзгоҳ воқеан ҳам қобили таваҷҷӯҳ буду аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ барои тамошои ҳунари паҳлавонон ба Душанбе омада буданд. имрӯзҳо дар саросари кишварамон корҳои созандагиву ободкорӣ рафта истодааст. албатта ҳама ин бо ғамхориҳои бевоситаи президенти ҷоноҷонамон, пешвои муаззами миллатамон Эмомалӣ Раҳмонов вобастагии калон дорад. мо албатта аз ин дастгириҳои ҷаноби олӣ, аз ин пуштибониҳову аз ин ободкориҳои пешвои муаззами миллатамон мо шаҳрвандони Тоҷикистон хеле шод ҳастем. ман имрӯз дар наврӯзгоҳи пойтахтамон шаҳри Душанбе бо дастгирии раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ гӯштини байналмилалӣ, яъне гӯштини тоҷикиро роҳбарияти ҷумҳурии мо, роҳбарияти шаҳри мо мехоҳанд ки дар тамоми саросари дунё муаррифӣ кунанд. мо албатта хеле ҳам шод ҳастем. дар нерӯсанҷиҳои сурат гирифта низ тағйирот дида мешуд, зеро ба фарқ аз мусобиқаи қаблӣ ки дар он варзишгарони тоҷик ҷудогона ва паҳлавонони хориҷӣ ҷудогона қувва озмуда, сипас дар финал як паҳлавони тоҷик ва як хориҷӣ роҳ меёфтанд. ин бор бошад тибқи муқаррароти байналмилалӣ қуръакашӣ баргузор шуда, компютер ба таври тасодуфӣ рақибонро муайян мекард. рақобатҳо миёни мардон дар 5 вазн то 60 кг, то 70 кг, то 80 кг, то 90 кг ва ба изофаи 90 кг миёни мардон сурат гирифта дар 2 гилем ба майдон мебаромаданд. ҳамон тавре ки дар боло зикр шуд, бонувон низ иштирокашон чашмрас буда дар вазни то 65 кг майдондорӣ карданд ва ҷавонтарин иштирокчии мусобиқа ҳам аз миёни ҳамин қишр буд. اصلا جوانترین در این مسابقه من هستم و میخواهم که در این مسابقه سزاوار جای اول کردم. با این مسابقه آمدم که با ماشین به خانه برگردم. давр ба давр беҳтаринҳо муайян ва ба даври баъдии мусобиқа мебаромаданд ва пас аз гузашти ниме аз мусобиқа рақобатҳо шадидтару шадидтар мегардиданду шукӯҳу шаҳомати мусобиқа дар сатҳи солҷашни таърихӣ буд. дуюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ аст ки дар шаҳри Душанбе ҷараён дорад ва мо дар нимаи он қарор дорему рақобатҳои ҷолибро пушти сар гузошта истодем. ин мусобиқа бо муносибати 30-солагии истиқлолияти давлатӣ ҷараён дорад ва бояд гуфт ки шукӯҳу шаҳоматаш ҳам дар сатҳи ҳамин сол ҷашни таърихӣ мебошад, зеро ҳам теъдоди иштирокчиён зиёданд, ҳам бинандагон ва тамошобинон бисёр зиёд дар майдон ҳузур пайдо карданд ва ҳам бонувон низ дар ин рақобат иштироки худро афзоиш доданд ва ба ҳамин хотир аст ки теъдоди ҷоизаҳое ки дар назар гирифта шуданд ба 6 то афзоиш ёфтааст ва дар 5 вазни мардҳо ва 1 вазни бонувон. ва пас майдон аз далер аст, ҳар ки қудраташ бештар ва маҳораташ бештар аст соҳиби ҷоизаи беҳтар ҳам хоҳад шуд. то дилишаб мусобиқа идома дошта, беҳтаринҳо ҳам ба марҳилаи финалӣ роҳ ёфта, як ҷоизадорон ва соҳибони ҷоизаҳои дуюмин мусобиқаи байналмилалии гӯштингирӣ барои дарёфти ҷоми раиси шаҳри Душанбе муайян гардиданд. дар миёни бонувон Шоҳида Қаландарова аз Тоҷикистон ва Камила Бадурова аз Россия ба финал баромада,
зури бонуи тоҷик ба ҳарифи русаш нарасиду зинаи аввал насиби варзишгар бонуи рус гардид. аз ҳама рақобати душвортаринам дар ин мусобиқот ин рақобати дуюмам буд бо варзишгари ӯзбекистонӣ. мо қаблан дар гран-при бо ҳам вохӯрда будем ва ҳамдигарро аллакай мешинохтем. ба ҳар ҳол ман кӯшиш кардам ки оромиро нигоҳ дошта бар ин ҳарифи худ дастболо шавам. мусобиқот дар сатҳи хеле баланд аст, мухлисонаш хеле шигифткунандаанд. чунин теъдоди зиёди мухлисонро ман танҳо дар гранд-слам париж ва дар чемпионати ҷаҳон дида будам. кӯшиш кардам ки дар бораи ҷоиза фикр накунам. мақсади ман танҳо ғалаба кардан буд ва ба ҳадафи худ расидам. миёни мардон бошад дар рақобати ниҳоӣ дар сабуктарин вазн паҳлавонони тоҷик бо ҳам нерӯ санҷиданд ки дар он хайрандеш муродзода ва ҳақдод гулов андари майдони рақобат шуданд. пас аз рақобатҳои шадид хайрандеш тавонист соҳиби шоҳ-ҷоизаи мусобиқа гардад. дар вазни 70 килограмм ҳам финал тоҷикона буду рақобати ҷолиби диданӣ миёни мулло Раҷаб Халифаев ва Мирзо Ҷалил Рамазонов сурат гирифта. Мирзо Ҷалил дар анҷом ҳарифро ба тахтаи пушт зада соҳиби дуюмин шоҳ-ҷоизаи варзишгарони тоҷик миёни мардон шуд. дар вазни то 80 килограмм ба финал Раҷабов ҳамроз аз Тоҷикистон ва Умар Бозоров аз Ӯзбекистон андари майдони рақобат шуда, Умар Бозоров бо шикаст додани ҳарифи тоҷикаш дуюмин шоҳ-ҷоизаи мусобиқаи байналмилалиро ба хориҷ аз кишвар барад. авваланбар ассалому алайкум. салом ба кулли мардуми меҳмоннавози Тоҷикистон ва ба аҳли онҳое ки дар ин мусобиқа иштирок карданду чунин як чорабинии сатҳи баландро ташкил намуданд. ман бори аввал аст ки дар ин мусобиқа ширкат меварзам ва хеле шодам ки мақоми аввалро ба даст овардам. ба ман ин мусобиқа писанд омад ва кӯшиш мекунам ки дар солҳои оянда низ дар сурати баргузор шуданаш ҳатман ки иштирок кунам ва ба дастовардҳои хуб ноил гардам. ба мардуми сарбаланди Тоҷикистон ҷашни истиқлолияташонро табрик гуфтаниям. яке аз рақобатҳои пуршиддат дар нерӯсанҷиҳои финалӣ миёни Комроншоҳи Устопирён ва Ҷаҳонгир Маҷидов дар рақобати ниҳоии вазни то 90 килограмм сурат гирифт ки ду ҷониб дар вақти асосӣ ғолибро муайян накарданду кор ба вақти иловагӣ кашида шуд. дар анҷоми вақти иловашуда Ҷаҳонгир тавонист Комроншоҳро ба тахтаи пушт зада сеюмин шоҳ-ҷоизаро насиби варзишгарони меҳан намояд. тамоми мухлисони ҳозир дар варзишгоҳ дар интизори рақобати ниҳоии вазни мутлақ ба изофаи 90 килограмм буданд ки дар он ду иштирокчии бозиҳои олимпии Токио 2020 Темур Раҳимов аз Тоҷикистон ва Бекмурод Олтибоев аз кишвари Ӯзбекистон нерӯ санҷиданд. пас аз чанд бор даст ба гиребон шудан ниҳоятан Темури тоҷик ҳам тавонист ҳарифи дерошнояшро ба тахтаи пушт занаду орзуи мухлисони тоҷикро амалӣ намояд. ниҳоятан дар дили шаб маросими ҷоизасупорӣ оғоз шуда дар вазни то 65 килограмм миёни бонувон нишонҳои нуқраи ин мусобиқа ва мукофоти таҳияшуда ба Ҷонона Назирова аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Каскин Ҷанора аз Қазоқистон ихтисос ёфт. нишони нуқра ба Шоҳида Қаландарова аз Тоҷикистон ва нишони тилло ва шоҳ-ҷоизаи мусобиқа автомобили сабукрав ба Камила Бадурова аз кишвари Россия ихтисос ёфт. дар сабуктарин вазни миёни мардон бошад зинаи сеюм насиби Сорбон Латипов аз Тоҷикистон ва Муҳаммади Баринолу аз Эрон гардид. дар зинаи дуюм Ҳақдод Гулов ва соҳиби шоҳ-ҷоизаи ин вазн Хайрандеш Муродзода гардид. дар вазни то 70 килограмм ҳам зинаи сеюм ба варзишгарон Аҳмади Масъуд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва Дилшод Буриев аз кишвари Ӯзбекистон ихтисос ёфт. зинаи дуюм ва $3,000 мукофот бошад ба Халифаев Мулло Раҷаб ихтисос ёфта, Рамазонов Мирзо Ҷалил бошад соҳиби дуюмин шоҳ-ҷоизаи ин мусобиқаи байналмилалӣ миёни варзишгарони тоҷик гардид. дар вазни то 80 килограмм ҳам зинаҳои сеюм ба варзишгарони тоҷик Муҳаммад Абдуҷалилов ва Ҳайдар Саидхидирзода тааллуқ гирифт. дар зинаи дуюми ифтихорӣ бошад Ҳамроз Раҷабов аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва ниҳоятан дар миёни мардон аввалин автомобили сабукрав ба кишвари Ӯзбекистон рафт, зеро Бозоров Умар ғолиби ин вазн гардид. дар вазни то 90 килограмм зинаҳои сеюми ифтихорӣ насиби ду варзишгари кишвари хориҷӣ Қаззоқов Ҷонибек аз Ӯзбекистон
و پاپیناشویلی گیورگی از گرجستان گردید. کامران شاهی استاپیریان به زینه دوم و مکافات پولی سرافراز گردیده. جهانگیر مجیدوف صاحب شاه جایزه اتومبیل سبکرو و نشان طلای این وزن گردید. امروز در پایتخت دولت عزیزمون شهر دوشنبه یک مسابقه با نفوذ بخشیده به 30 سالگی استقلالیت جمهوری تاجیکستان برگزار گردید و می توان گفت که در یک سطح خیلی هم بین المللی برگزار گردید و من خوشحالم که توانستم به حریفای تاجیک و بین الملل غالب آیم و صاحب این شاه جایزه گردم. در وزن مطلق باشد زینه سیم افتخاری را نوریف شریف از جمهوری تاجیکستان و ججر ابراهیم شهریار از کشور ایران با هم تقسیم نمودند. آلتیبایف بکمراد اشتراکچی بازی المپی به زینه دوم اکتفا کرد و نشان نقره و مکافات پولی را صاحب گردیده. تیمور رحیموف باشد شاه جایزه این وزن را در وزن مطلق به خود اختصاص داد و صدای سرود ملی تاجیکستان را بر فراز نوروزگاه پایتخت به صدا درآورد. آرزو و هوسی که در دل بود همانها هستند. مدال بازی‌های المپی، مدال قهرمانی جهان. من برای وطنم، برای ملتم، برای پرچمم مشق‌های خود را دوچند کرده حرکت میکنم که از همین مسابقه‌ها مدال به دست بیارم. همین طور دومین مسابقه بین المللی گشتنگیری را میتوان با برار و با موفقیت انجام یافته دانست و هم برآمد ورزشکاران تاجیک را ارزنده، زیرا توانستند از 6 شاه جایزه این مسابقه 4 تاش را به دست آورند.